Салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯз сана 8 январ. Ман имрӯз аз кор омадам, ами хел шиштам фикр кардам, бинам кӯдако хона бозӣ карда шитян. Фикр кардам амин ки кӯдако кай берим буромадагӣ буданд. Ёдам ба даже оварда наметонам, чунки где-то санаҳои 15-17 декабр буд ки дуташам баробар касал шуд. Агар влогҳои мана дидагӣ бошедон медонедон, ингалятсияи уколу дорию ҳамехе ки ба зур дуруш шудим. Где-то санаҳои 24 буд, ҳамехе 25-мо садик барафтан уже а 29 сар карда ҳаво 43-45 ҳамехе минус буд. Мошин ки мебарим, мошин ки мебиёрим, илоҷи беримба истодан нест. Ҳамин 1 минут а мошин то садика медарод, бо садик то мошина мебурод. Баъд вақте ки последний рӯз садик бибурдим, 30 декабр буд, ҳамон омадим даромадагӣ мо ки хонава мана ҳозир 8 январ берим буромадим. Ман ҳар рӯз фикр мекардам ки як бор кӯдакоя берим буровардан дар кор, як бор буровардан дар кор. Иммунитеташон паст шуд, баъде ки дороҳои бисёр хӯрдан, касал шудан, тарсидам ки бо сулфа нашаванд, бо касал нашаванд. Ва ана ҳозир 20 градус шавад мебурорам, ана ҳозир 20 градус шавад ақалла мебурорам, ақалла 25 шавад мебурорам. ҳамин рӯз шишта накуни хемроҷон, ҳамин рӯз шишта ҳами ва я прогноз погодаи бенам ба ин ба қарибиҳо 20 градусу ихалако нест. Имсол намедонам чува вообще погодаҳоям менят шудагӣ. Вақте ки пеш 40 градус 45 градус мешуд, 3 рӯз 4 рӯз медошт резки мефуромад соне. Ҳаво нағз мешуд, 20 градус где-то мехе мешуд. ин сол қариб мана ҳозир 1 моҳ боз вообще маро сар наметиҳад. Барои ҳамин ман гуфтам ақаллан 10-20 минут буромда бозӣ кунем. Мана кӯдако бозӣ кардосиян хурсанд. Нағалтону котам роҷон. Инҷа ваи Комсомольский бульвар мегӯд, парки пеши хонамо. Ана мехел. Вақтое ки мо хурд будим, сину соли ҳамеҳо бо ин будим, ман чихегӯ ман қишлоқба калон шудагӣ мебуромадим асар то шаба бернанда. Як бурда нона мегирифтим, медавидим, мебуромадим, мехӯрдим. Ҳамон краное ки чашмаҳо буд, оба мехӯрдим. Агар то помидор астми, бодринг астми, ҳамихе чизое мекандим, нашушта, пок накарда мехӯрдим. Дарунои лоё ва давида мегаштим. Ягон хел касал, ягон хел вирус, ягон хел чизо набуд. Бо ва ҳамон 25 сол, масалан ман 27 сола бошам, хай 3-4 солагиҳом 23-24 сол пеш россияравиҳои зиёда набуд. 1-2 одамҳо Россия мерафтанд. Бо ҳамон ҷое ки зиндагӣ мекунем, худамово мувофиқ нонамоя меёфтим, мехӯрдим. аз сабаби ки ҳамехе ҳаёт, зиндагӣ ҳамая маҷбур карда ки шаҳри бегона би як ҷои меҳмонӣ рафтанат нест. Як манахе погодаҳош вай север тим боле як берим буромада чарх задан нест. ҳамин хел шита барои кӯдако раҳмам омад ки чӣ хел чигӯм детстваошон вақтои ҳамон кӯдагиҳошон чор девори садикба гузашта мебуравад. Бо определённое время 1-1.5 соат берим мебурам, бо гашта медарон. ҳамин аҳвол мо пул гуфта Россия омдимоне ки бачагиҳои кӯдакои мо афсӯс ки бачагиҳои худо мо бо ин намешад. чӣ хел ки хокулои қум ба калон шудагӣ ништа ман ҳамехе калон шудагӣ чӣ хел гӯм қишлоқ балои бозӣ ҳамехе чизо
сад вай бошадам мехел ваҳои игрушкаҳои қиммат игрушкаҳои нағз ошон бошадам всё равно кӯдакиҳои мо ҳама кӯдакиҳои хушбахттарин буд ба фикрам. Бозичаҳои мо асосан қути гӯгит, қоғози қанд, шоколадҳо ҳамин хелако буд. Бозичаҳо бозӣ мекардем. Хай буд мишкаҳо ягон масалан дигар хел бозичаҳо не ки ҳозир кӯдакҳо ҳамин хел игрушкаҳо доранд ки ҳатто нархошон 3, 4, 5, 6 ҳазор меистад ҳар якташа. Ҳама чиз доранд. Ба фикри ман боз аз ҳама бачагии хубтарин ин бачагии мо буд ки як рӯз ба як бор мепоидем. Ҳамин мультик мешуд соати 8:30 ё ки як бор саҳар ба. шумо чӣ фикр доред он кадом вақтҳо хуб буд ҳозир ё ки кӯдакиҳои шумо? ҳамин хел муроҷон имрӯз гуфт ки мама помниш гуфт я выгонял баранов хони падару модарам ба соли гузашта рафтагӣ монда. гову гӯсфандо нигоҳ кардагӣ буд қатӣ тавош ҳамина ёдаш бовард. мегӯд ки мо бо ягон бор мерим ман мебинам мегӯд ин раҳо рӯз шуд. Ты поймал? Сатте шуд сатте. Кани Ясмин анҷомтан аз кунам чи шапката бин каҷалак шудааст. Да минут чақ задим минеме аллакай рӯҳошон суб сурх. ҳозир гашта хона мебуравим. Соат 6:30-7 шудааст ба фикрам. ощущение 32 градус 25 минус 25 ки асабики шамол ощущается как 32 градус наистаги. Ясмин ёдатома бошад ин баҳорба ин паркба бисёр меомадим мо муроҷон самака тай мекард. мана инҷанда вай буд фонтан буд. инҷаош ҳамаш холӣ буд. ҷои бозӣ нағз буд. аввал хонамо камтар дуртар буд. анакнун ин хонамоға наздик шуд. мана инҷа школа номер 9. мумкин ки муроҷон оянда ҳамин мактабе биёд ё унҷанда бо намедонам мактаби 9 10 ҳастми бо ким чихе мактаб ҳаст камтар бо наздиктар мумкин ҳамон мактаб баравад. рара худат бериба мебром гуфти ку рара ваку худат мана меба дорам. Да холодно, идем домой теперь. Всё. Тамошобинон ман инҷа картошка жарит кардосям. картошка қоқак мегӯем. кӯдакои манро соназ мебинам худам бо ин чунки худамам беҳад наз мебинам. ана инҷа муроҷон адвокат бо гуфтост что? Ещё картошки? ҳозир пазад маляш бед накардам ду бор жарит кардам. ман аз шумо дар бораи масла чорнаи тмин мепурсидагӣ ки истифода мебарад ҳамин хе маслая ин барои вай ку иммунитету ҳамин хелако бисёр тавсия медиҳанд. интернетонда мебинам манандиам ҳамин хел масла ҳаст лекин ягон бор истифода набурдиам. турецкий ҳозир агар ягон кас истифода бурдагӣ бошад аз ҳамон мана ҳамин масла комментария гӯйтон чӣ хел фоидааш ҳастми нестми чӣ хел хӯрдан дар кор. ва ман просто инҷа север витамино кам иммунитето паст барои мехостам ягон вайки намудки иммунитета бардорим чунки бисёр тез касал шудосим. ина ман ба як ҳамкорам дод гуфт ман хӯрда натонистам. бовар кунед то манам оли кушодагим не даже як бор кушодаги вай попробовать кардагӣ ман даже вай накардам кушода попробовать там накардам то дидам срок годносташ нормальный то сентябри 2021.
марҳамат ва фикротона навистон дар бораи ҳамин масъала. Стоит пользоваться или нет?